Салом алейкум, дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам. Перевод ба картаи Душанбе Ситӣ 1000 рубл 157 сомон. Перевод ба банки Эсхата 1000 рубл 157 сомон. 100 доллар бошад 1240 сомон. Орион банк 1000 рубл 158 сомон. Аз худи Сбербанк агар сум ба Тоҷикистон равон кунед, 158 сомон мегзарад. Перевод ба банки Хумо 1000 рубл 157 сомон. Амонатбанк 1000 рубл 158 сомон. Коммерсбонки Тоҷикистон 1000 рубл 158 сомон. Аз приложение Осон агар сум ба Тоҷикистон равон кунед, 157 сомон мегзарад дар картаи Амонатбонк. Перевод ба картаи Спитаменбанк 1000 рубл 157 сомон. 100 доллар бошад 1220 сомон. Моҳи шарифи Рамазон муборак бошад, дӯстони азиз. Кадоме ки дар канали мо меҳмон аст, обязательно обуна шавед ва фикротонро дар комментария бинависонед. Лайкҳоро пахш кунед, ки то бародарои дигар ҳам бубинанд.